Wohltätigkeit. Sasta. Sadaqa. Caridad. Sadaqa. хайрия бо забонҳои гуногун садо медиҳад, аммо маънои комилан якхела дорад. мо ҳамеша сарусима ҳастем, ҳамеша кор дорем, ҳамеша вақт надорем. пул кофӣ нест, либос кофӣ нест. дар ҷустуҷӯи маънои ҳаёт азоб мекашем. мо дар ҳалли мушкилот усулҳо, тренингҳо, меъёрҳое барои таваззуни рӯҳӣ, ривоҷёбии ҳаёт, парҳезӣ пешниҳод намекунем. биёед бо ҳам ба ҳалли мушкилоти одамони дигар кӯмак расонем. биёед лаҳзае дар бораи маҳбубият нисбати худ фаромӯш кунем ва дар бораи дигарон фикр кунем. дар бораи кӯдакон, чунки кӯдакон ояндаи моянд. ҳама аз имконияту хоҳиши шумо вобаста аст.